Шом ба хайр бод, шунавандагони гиромӣ қадри Радиои Ҳамсадо. Дар эфири 94,4 ФМ барномаи «Ҳамварз» аст ва меҳмони имрӯзаи барномаи «Ҳамварз» барои ҳар яки шумо шинос аст. Имрӯз меҳмони мо хоҳад шуд Мавзуна Чориева, варзишгарбонуи тоҷик дар риштаи бокс, барандаи медали биринҷии Бозиҳои Олимпии Лондон 2012, ҷоизадори чандин каратаи мусобиқоти бокси дохилӣ ва байналмилалӣ ва инчунин варзишгарбону дар Тоҷикистон ягона аст, ки соҳиби медал аз Бозиҳои Олимпӣ аст. Хуш омадед, Мавзуна! Ташаккури зиёд. Салом ба ҳама, салом ба ту, хоҳари меҳрубон. Ташаккур, ки моро пазируфтем имрӯз. Хеле шод ҳастем. Хуш омадед бори дигар, Мавзуна. Ва гуфтаниям, ки имрӯз чӣ хел сипарӣ шуд, нахуст мехостам бипурсам, зеро аз субҳи содиқ сар карда ман ба шумо зангзаниро оғоз кардам. Бале, ташаккур. Субҳи ҳар як зан ин сар мешавад аз оила, аз фарзанд, аз кори хона. Ба имрӯз, ки ман кор мекунам дар Кумитаи миллии олимпӣ ва бисёр ҷо кор мекунам, барои ҳамин дар кор ва зангҳои шумо бисёр буд, валекин соати 4 фаромӯш кардем. Бале, ман бояд шуморо хотиррасон мекардам, ки имрӯз соати 19, вале худам ҳам камтар фаромӯш кардам ва ҳеҷ боке надорад, барои он ки аллакай шумо дар меҳмонии барномаи «Ҳамварз» қарор доред. Шунавандагони азизи Радиои Ҳамсадо, хотиррасон мекунем, ки дар меҳмонии мо Мавзуна Чориева ҳастанд, варзишгар бонуи тоҷик, ва шумо метавонед саволҳои худро ба рақами вайбери бо 3 8 0 0 944 худи ҳозир равон кунед. Ва барои Мавзуна савол чунин аст: аввал пурсон шудани ҳастем, ки нахуст фаъолияти варзишиатон аз чӣ оғоз шуд, чӣ сабаб шуд, ки маҳз шумо намуди боксро интихоб намудед? Агар бовар мекунед, аз соли 2010 то имрӯз ман ин саволро ҳар рӯз ба ҳар як кас мегӯям, валекин ин интихоби варзиши ман, ин варзишро агар гӯям, ки кӣ интихоб кард, ин падари ман буд. Ҳам устоди аввали ман, ҳам ки гӯям, ки қиблагоҳи ман гӯям мешавад, он касе, ки имрӯз тавонист, ба интихоби вай ман тавонистам Чорева Мавзуна шуда имрӯз, ки бо шумо суҳбат мекунам. Имрӯз маро Тоҷикистон мешиносад барои интихоби хуби падари худ. Беҳтарин, Мавзуна. Ва мешавад бигӯем, ки оилаи шуморо, оилаи феълиятонро оилаи варзишгаро биномем, зеро тавре ба мо маълум аст, ҳамсари шумо ҳам дар вақташ ҳамчун як муштзани Тоҷикистон ба ҳисоб мерафтанд, бо риштаи бокс машғул буданд ва айни ҳол оилаи шумо оилаи варзишгаро аст. Бале, духтарчаамани аз намуди теквандо машқ мекунад. Беҳтарин. Барои саломатӣ ва барои ояндаи хуби вай. Ҳар як зан, агар ҷомеаи мо агар хоҳем обод бошад, бояд зани мо сиҳату саломат. Ин сиҳатӣ аз варзиш вобаста аст. Барои ман бояд аз хурдӣ ин чизро ба фарзандои худ, ба оилаи худ бояд нишон дода. Беҳтарин. Яъне ки духтари шумо Оишаҷон, агар хато накунам? Оиша, Асия. Шумо ҳам номи духтаратонро ранг Бисёртар Асия мегӯям ва бисёр ҷода Осия нависонда мешавад. Барои ҳамин Осия, Асия камтар вай дорад. Ва аслиаш чи аст, Осия? Дар вай шаҳодатномааш Асия. Беҳтарин. Ва ҳоло бори дигар хотиррасон мекунем ба шунавандагони азизи мо, ки шумо метавонед саволҳои худро худи ҳозир ба рақами 3 8 0 0 944 равона кунед. Ва ҳоло бошад, як бахш дорем, бахши иқтибосҳо, ва пас аз он зуд бармегардем. Дар рӯи мавҷи мо бимонед. Бори дигар шоматон ба хайр бод, шунавандагони гиромиқадри Радио Ҳамсадо. Дар мавҷи 94,4 ФМ барномаи «Ҳамварз» аст ва имрӯз ситораи «Ҳамварз» варзишгарбонуи муваффақ, дорандаи ордени шараф дараҷаи дуюм ва инчунин устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ ва ҳамчунин устоди варзиши хизматнишондодаи Ҷумҳурии Тоҷикистон Мавзуна Чориева. Хуш омадед бори дигар, Мавзуна. Ташаккур. Ва айни ҳол Мавзуна бо чӣ корҳо машғул аст, машқу тамрин дар чӣ ҳолат аст? Зеро ки барои мо бисёр навиштанд дар саҳифаи Инстаграми мо, ки Мавзуна, оё шогирд қабул мекунанд фарзандони моро ё не, гуфта. Бале, чаро не? Аз соли 2014 то имрӯз ман ҳамчун мураббӣ кор мекунам. Ман бисёр хоҳиш дорам, кош кунад, ки боз як Дилшод Назаров ё Мавзуна Чорева, Расул Боқиев барояд аз фарзандои касо. Барое ки вақте ки мо ҷоизадор мешидем, чӣ хел дар лабои модарои мо хурсандӣ буд. Ман ин чизро дар ҳар як модару падар мехоҳам дидан. Барои ҳамин ман метавонам озодона ва ё метавонам ба толори варзиши ман омада. Фарзандои ӯро қабул кунам. Дар кадом толори варзишӣ айни ҳол машқи тамрин мекунед? Дар мактаби рақами 9 кор мекунам, валекин толори варзиши ман дар мактаби 37 астае, ки ин ҷо дар Маяковский, агар гӯям, ба мардум ин чизро хубтар медонад, наздикии он ҷо. Беҳтарин. Ва ин машқу тамринҳое, ки айни ҳол шумо бо нафароне, ки бо ҳамин намуди варзиш бисёр шавқи зиёд доранд, айни ҳол кадом варзишгарони тоҷикро, мисол, аз ба монанди Шоира Зулқайнарова ва ё Идимо Холова, онҳоро гуфта метавонед, ки мавзунаи оянда хоҳанд шуд? Бале, Идимо Холова, Қосимова Сумая, Самадова, ин шогирдони ман аст. Ин касоро Миҷгона Самадова. Бале, бале, Миҷгона, бале. Ин касо ман кӯшиш мекунам, ки ман барои чӣ гуфта наметавонам, барои ин варзиш аст, варзиш ба шикастан аст, лат бардоштан аст. Ҳаст беҳтарин варзишгарое, ки хоҳиши зиёд доранд, валекин аз сабаби он ҷарроҳӣ, он травмае, ки вай дар варзиш мебардора, ин касо наметавонанд то ба охир варзишро бурда. Валекин ҳозира ман натиҷаи духтароро мебинам ва бовар дорам, ки солҳои наздик боз мо метавонем дар бозиҳои олимпӣ, дар чемпионатҳои ҷаҳон боз натиҷаи хуб гирифта. Беҳтарин. Ва чӣ хеле ки худатон баён кардед, барои варзишгар ин гирифтани травма хеле мушкил аст. Ва ба чӣ хеле ки ба мо маълум аст, шумо дар чемпионати ҷаҳон буд соли 2010-ум, баъди иштирок кардан, мутаассифона, ягон ҷой гирифтан натавониста. Ҷои панҷум гирифтед, вале тавре дар расонаҳои маҳаллӣ пахш шуданд, ки бисёр мавзуна рӯҳафтода шуд ва ин ба он расид, ки соли 2012-ум медал ба даст овард. Дар ҳамон ҳолат худро чӣ хел илҳом додед, чӣ хел барои ба пеш рафтан як кӯшиш ба самар расонидед, ки то ин натиҷаро дар соли 2012-ум ба даст биёред? Рости гап, ҳар як инсон ба вай Худованд як ҳунаре медиҳад. Агар, рости гап, ман хонданро меқапидам, ман мумкин бо дипломи сурх буд мекардам, валекин ҳар як мақсаду ҳар як нияти ман дар соҳаи варзиш буд, дар ин соҳаи бокс буд. Барои ҳамин варзиш бебохт намешавад. Яъне ки бохтҳо ҳастанд. Дар он ҷо вақте ки ман баромад мекардам бо давлати Америко, дар он ҷо, агар боварам кунем, накунем, ака, ӯ чизро ман нишон дода наметавонам ба мардум, дар он ҷо ғолиб будам, валекин аз ҳисоби дар он вақт варзиши тоҷикистони мо мустаҳкам набудан, аз он ҳисобе ки мо довар надоштем, аз он ҳисобе ки мо федератсияи мо сусткор мекард, аз ин ҳисоб ғолибиятро ба ӯ доданд. Ин дилшикастагӣ набуд. Ва дар он ҷо ман дар худ мақсад гузоштам: бояд ман дар як рӯз 6 соат, не, 8 соат бояд машқ кунам, бояд ман зиёдтар бо он мо бисёртар дорем, техника, тактика, физический подготовкаро зиёдтар кунам, ки ман дар оянда боз аз инда хубтар, зиёдтар бояд баромад кунам, ё ин ки аз по ин касоро ман биафтонам, ки баъд ғолиби мусобиқа шавам. Барои ҳамин ман кӯшиш кардед ва ноил гаштед. Ноил гаштан, ин ҳамаш як паси парда аст. Ин чизеро, ки мо дидем, он чизеро, ки мо паси сар кардем, ин 12 минуте, ки мардум мебинанд дар оинаи ниёгон, барои ваё 12 минут аст ва барои ман 18 сари соле, ки ман меҳнат кардам, 18 сари сол, ки ҳар рӯз ба ягон латбардорӣ, ягон травма, ба он чизе, ки нокаут, нокдаун мегӯям, мо ҳар рӯз ба ин чиз будем. Но нияти ман танҳо бозиҳои олимпӣ буд. Дар куҷо ман ғолиб мебароям, намебаромадам, ин нияти ман танҳо бозиҳои олимпӣ буд. Беҳтарин. Ва ки аст асоси илҳоми, манбаи илҳоми шумо ки аст дар зиндагӣ? Падар. Танҳо падаратон. Ва мегӯянд, ки мавзуна дар як, ба фикрам, дар телевизиони варзиш, вақте ки шумо мусоҳиба медодед, он ҷо гуфта будед, ки намехоҳам духтарам Осияҷон мисол роҳи варзишро пеш гирад. Ва чӣ сабаб шуд, ки имрӯз фикри худро иваз кардед ва ман фикри худро иваз накардам. Варзиш ин намуди, вақте ки мегӯянд, физкультура лечит, спорт варзиш даво мебахшад. Бале, барои ҳамин як чиза, агар варзиши профессионали духтари ман хоҳад, ин чизро ман рад мекунам. Варзиши касбӣ. Касбӣ. Но барои саломатиаш, барои оилаи сиҳат, саломат, барое ки фарзанди ман ин фарзандианда барои ҷомеа бояд фарзанди дига солим ба дунё оварданаш, бояд ман дар соҳаи варзиш ин чизро нишон диҳам. Ман нагуфтам, ман Намехоҳам ба варзиш, не. Дар он ҷо гуфтанд, ки касбӣ, варзиши касбӣ, бале, профессионалӣ хоҳиш дорем. Ман гуфтам, на. Осияҷон ҳоло ба чӣ шавқи зиёд дорад, ғайр аз варзиш? Рости гап, ман намедонам, дар боғча ти дарс метавад ва хело зебо рақс мекунад. Зебо мерақсад, ин ҳам ҳунар аст беҳтарин. Ва Мавзунаҷон, ҳоло як бахш дорем, бахши хабари ин соат, ва пас аз он Hits Only. Баъди он бармегардем. Шунавандагони гиромӣ, ба мо бинависед: 383 0 944. Бори дигар шом ба хайр, шунавандагони азизи Радиои Ҳамсадо. Дар мавҷи 94,4 ФМ меҳмони барнома аст дар барномаи Ҳамварз Мавзуна Чориева, варзишгарбонуи тоҷик, муштзани тоҷик, ягона бонуе, ки ба Тоҷикистон медали бозиҳои олимпӣ эҳдо кардааст. Бори дигар хуш омадед, Мавзуна. Ташаккур. Ҳоло барои шумо як бахш омода кардем, ки ном дорад «Ҷавоб бигӯ». Дар ин бахш мо ба шумо 10 савол пешниҳод мекунем ва дар муддати як дақиқа, ва шумо бояд дар муддати як дақиқа ба 10 саволи мо бояд ҷавоб гӯед, ба тезӣ, фикр накарда. Вақте ман савол додам, шумо бояд ҷавоб диҳед. Боз аз ҷавобатон кӯтоҳ бошад, фаҳмо бошад ва асос ба зудӣ. Инак, агар ки омода бошед, ҳоло шурӯъ мекунем. Аяма вазни муштания, як дақиқа бахайр аст, биё. Фарзанди нав дар нақша ҳаст? Бале. Хоҳиши ҳамаро тарк кардан дар шумо пайдо шудааст? Ҳамаро тарк кардан? Ҳамаро тарк карда, дигар ҷо рафтан. Не, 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 не. Мавзуна агар варзишгар намешуд, пас шомили кадом ихтисосу касб мешуд? Ба фикрам, тез шу мекардам. Аввалин даромади худро ба куҷо сарф карда будед? Аввали чиро? Даромади худро, яъне маблағе ки ба модарам. Ягон маротиба хоҳиши шеър навиштан буд? Бисёр нависондам. Ҷонибек Китоб дорам. Беҳтарин. Ҷонибек Муродов ва ё Қадами Қурбон? Агар хоҳӣ, ки суханҳои хуб шунавӣ, агар нахандӣ, Ҷонибек Мурод. Агар бихоҳӣ бихандӣ, настроение баланд бардорӣ, Қадами Қурбон. Як заифӣ ё ба қавли русҳо слабости Мавзуна? Слабости ин оила. Тахаллуси даврони мактабии шумо? Индеец. Номи охирин филми тамошо карда? «Виноваты звёзды». Мутаассифона, вақт барои шумо ба итмом расид, як дақиқа, ва шумо ба нӯҳ саволи мо дуруст ҷавоб гуфтед, фаҳмо ҷавоб гуфтед. Ташаккури зиёд барои шумо. Ҳоло бошад, ба шунидани як мусиқӣ мегузарем ва пас аз он бармегардем. Дар мавҷи мо бимонед, шунавандагони азиз. 94,4 ФМ, ҳамсадо, ҳамсадои дили шумо. Бори дигар шом ба хайр бод ба кулли шунавандагони Радиои Ҳамсадо. Дар мавҷи 94,4 ФМ барномаи ҳамсадои варзиш ва ё Ҳамварз аст ва айни ҳол меҳмони мо Мавзуна Чориева. Хуш омадед, Мавзунаҷон. Ва инҷо барои шумо шунавандагони мо аллакай саволҳои худро пешниҳод карда истодаанд. Ва ҳоло инҷо як нафар менависанд, ки чор рақами охирашон 3322 аст. Мегӯяд: «Салом, Мавзуна». Салом, Нурангез. Ва мехостам ба Мавзуна як савол доштам: дар ҳаёт ягон бачаро задагӣ ҳастанд ё не, мегӯяд. Рости гап, агар ман ози сухан гӯям, ин як хато мешавад. Валекин агар мо сад зур бошем, ба мисли мард баробар намешавем. Валекин дар ҳаёти ман бисёр буд. Буд. Бале, барое ки ман дар Кӯлоб калон шудам, зодаи Кӯлоб ҳастам. Дар он ҷо ман мисли писар мегаштам, кӯшиш мекардам зури кӯча бошам, зури мактаб бошам, зури толори варзишӣ бошам. Барои ҳамин, агар мардуми Кӯлоб маро гӯш кардаиста бошад, он мардуме ки қати ман баробар баромада бошад, манро хубтар мешиносанд ва медонанд. Ман аз хурдсолӣ бисёр кӯшиш мекардам, ба қавли чӣ хел мегӯям, сум қартӣ бояд маблағ мепурсидам, ки агар ман як ба як бароям бо писарон, барои ман сум медиҳед. Мардои аз мон калон ва ё сум медодам, боз ман бо писарон рақобат мебурдам. Беҳтарин. Яъне ки аз хурдсолӣ аллакай ба маблағ коркунӣ шурӯъ карда будед ва шумо метавонистед, ки намуди варзиши муҳорибаҳои омехтаро интихоб кунед, зеро ки дар он ҷо, ба фикри ман, бештар фоида буд. Рости гап, дар он сол, агар ман хато накунам, ман аз 4-солагӣ интихоби ин варзишро кардам. Танҳо бо иҷозати падар ман метавонистам чизеро интихоб карда. Барои ҳамин интихоби он касо, ман аз хурдсолӣ аз намуди гӯштини тарзи озод машқ мекардам, баъд аз ин боз ба бокс машқ мекардам. Вақте ки дар синфи панҷум мехондам, бо падар суҳбат кардам, ки аз ин ду як ман кадомашро интихоб кунам. Гуфт, агар ту зиёдтар дар кадомиш осонай, худатро дар куҷо озод ҳис мекунӣ, он чизро интихоб кун. Ва баъд интихоби ман, дар он сол ман Тайсонро тамошо мекардам, Рой Ҷонсро, Мухаммед Алиро, ки ин як шахсиятҳое ҳастанд, ки ин касо барои мо як илҳом медоданд. Ман бисёртар кӯшиш мекардам, чихе ва ё машқ мекардам, қумро дар сатил пур мекардам, мезадам ва бисёртар мезадам, дастҳоро маил мекардам. Ман хиёл мекардам, агар даст кулакҳоро аз гуфти беруна агар шиканӣ, ин зӯрӣ аст, лекин нафаҳмидам, не. Ин зӯрӣ набудааст. Яъне худи падаратон бо чӣ намуди варзиш машқ мекарданд? Рости гап, дар ягон намуд. Он кас фанати варзиш буд, фарқият дар соҳа набуд. Валекин вақте ки ман рӯз ба рӯз зиёдтар дар соҳаи бокс машқ мекардам, он кас кӯшиш мекард, ки соҳаи боксро аз худ кард. Он кас метавонист озодона барои ман тамрин диҳад ва озодона он дар ҳама мусобиқаҳо иштирок мекард бо ҳамроҳи ман. Ва ҳолатҳое буд, ки, Мавзуна, шумо латукуб, мисол, латукуб бардошта бошед ва аз ягон мусобиқаи хеле зарурӣ барои варзишгарон монда бошед, иштирок накарда бошед? Буданд чунин ҳолатҳо? Рости гап, агар таъриф накунам, на. Набуд, ягон маротиба шумо латукуб набардошта будед? На, набардоштам, аз он сабабе ки ман бисёртар вақте ки аз соли 2005 то соли 2010 ман дар давлати Русия машқ мекардам, ҳам дар он ҷо ман тавонистам рақами яки давлати Русия шаванд, аз он ҷо иштирок кунам. Ва 2010 сабабе ки дар ман рух дод, ин гузаштани падари ман буд. Боз ман ба Тоҷикистон баргаштам, ки дар Тоҷикистон ягон рақобат надоштам, рақибе надоштам ман. Барои ҳамин ҳама вақт ман якум номери Тоҷикистон гуфта, дастаи мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон ман сафар мекардам. Ҳоло ҳам аъзо ҳастед ба мунтахаби Тоҷикистон оид ба бокс? На, ман танҳо мураббӣ ҳастам. Мураббии мунтахаб, яъне ки. Бале. Беҳтарин. Ва ҳоло Мавзунаи муштзан, Мавзунаи ягонаи мо, ки барои мо медали биринҷӣ аз бозиҳои Олимпия эҳдо кардааст, боз бо чӣ корҳо машғул аст, ғайр аз варзиш, машқу тамрин? Ман имрӯз ки сардори шӯъбаи варзиш, омодагӣ ба бозиҳои олимпӣ дар Кумитаи миллии олимпӣ кор мекунам. Боз дар вакили халқии шаҳри Душанбе ҳастам, ки имрӯз боз дар Вазорати корҳои дохила ба ҳайси мутахассиси соҳаи варзиш дар шӯрои Динамо кор мекунам. Ин бисёр нест барои шумо, мушкилӣ ба бор намеорад, бисёр кор кардан, бисёр дар кор будан барои ҳам оилатон? Чун худ пештар қайд кардед, ки зани оила ҳастед, бештар вақтатонро бо наздикон мегузаронед. Барои кӯдак, духтарчаатон чанд соат вақт ҷудо мекунед, то бо ӯ бошед? На, барои саҳар духтарчаи ман ба боғча меравад, боз ба соат баъд аз соати 5 ин касро, духтарчаро гирифта, агар вақтҳои холигӣ бошад, ба он ҷое ки он кас бисёртар он кино мехоҳад, бисёртар инҷода мо вақти худро мегузаронем. Ва лекин то ин рӯз мушкилӣ мушкил нест. Набуд, на пайдо нашуда? Пайдо нашудааст, барое ки дар он ҷое ки ман кор мекунам, пеш аз ҳама ин касо ҳамчун зан маро ҳурмати иззат мекунанд, ҳамчун як варзишгар ҳурмати иззат мекунанд. Корҳое ки аз дасти ман намебиёяд ҳаст, дар он ҷо ки корҳое аз дасти ман намебиёяд. Валекин имрӯз ман хело шод ҳастам, ки ман зани тоҷик ҳастам, ман дар Тоҷикистон ба дунё омадам, ки ин меҳрубонӣ, он ҳурмату иззат, ҳам якдигарфаҳмӣ мобайни ҳамкору ҳам зан будани моро мефаҳманд, ин беҳтарин аст. Беҳтарин. Инҷо як шунавандаи мо менависад, Сайдулло Шарипов мегӯяд: устоди аввалини Мавзуна ки аст? Рости гап, боз сари ин масъала меоем. Ин падари ман аст, дуюм Сайҳомиддин Ҳабибуллоев Сайҳомиддин буд, сеюм Азимов Носир аст, баъд аз ин Азимов Абдураҳим, хато накунам, баъд боз Баланов Васил Владимирович аст ва баъд аз 2010 Шамсиев Мирзо Каримович аст, Ахмедов Парвез аст. Лекин агар ман гӯям, ки ҳар як мураббӣ агар дар ман як сония дарс дода бошад, ин касро ман мураббии худ ҳисоб мекунам. Барои ман мураббӣ бисёр дорам, агар ман номҳои инро гӯям, як соате ки шумо ҷудо кардан, ин камӣ мекунам. Вале, Мавзуна, ба фикри ман, дар узр, барои ҳар як нафар устоде ҳаст, ки ҳамчун намунаи ибрат, ҳамчун идеал аст, ва ман фикр мекунам, ки барои шумо ҳам ҳаст. Ва ин ки аст? Шамсиев Мирзо Каримович. Ин кас, агар мо сухан дар бораи устод равем, Ман аз ҳамада нозиктарин як чизро мегӯям: агар бо устод ба мисли падар, ба мисли устод бояд фикр накунед ва бояд уно ба мисли як оилаи наздики худ, ба мисли падар ҳис кунед, ки ҳар як нозикии варзишро, ҳар як он чизе, ки берун аз ринг он кас мебинад, ман дар ин чизро дида наметавонам. Мураббӣ дар 12, дар 3 дақиқа, ки ман рақобат мебарам, як минут вақт дорад. Дар он ҷо вай дар 45 сония вай бояд он даҳон капа мегӯем, инро шӯяд, бояд маро як борига ба худ биёрад, он шалпарӣ маро аз танам бибурояд, он битавонад боз гуфта, ки хатогиҳои ман чӣ кор кунам. Агар мобайни варзишгару мураббӣ ин чиз набошад, барои ҳамин ман бовар дорам, ду кас, ин кас ғолиб намебурад. Барои ҳамин беҳтарин устоде, ки ман интихоб кардам, медонам, ин Шамсиев Мирзо Каримович аст. Беҳтарин. Ва ҳоло, Мавзуна, мо як бахш дорем, бахши «Қурби асрор». Ҳоло пас аз бахш бармегардем. Дар мавҷи мо бимонед, ба мо бинависед, шунавандагон: 383 000 944. Бори дигар шоматон ба хайр бод, шунавандагони гиромиқадри Радиои Ҳамсадо. Ва ҳоло дар мавҷи 94,4 ФМ барномаи варзишӣ муаллифии «Ҳамварз» аст ва бо шумо ҳастам, ровии барнома ман, Нурангез Рустам, ва меҳмони имрӯзаи барномаи «Ҳамварз» варзишгарбонои тоҷик Мавзуна Чориева. Хуш омадед бори дигар. Ва ҳоло бахши он аст, ки ба саволҳои шунавандагони мо, ки ба мо ирсол кардаанд, ҷавоб гуфта бошед. Барои мо инҷо як нафаре, ки намехоҳад номаш иброз шавад, мегӯяд, ки оё Мавзуна ягон маротиба ошиқ шудаанд? Бале, чаро не? Зиндагӣ бе ошиқӣ, ин бовар дорам, маъно надорад. Бале, ман якум ошиқи падари худ ҳастам. Яъне ки Мавзунаи муштбоз ошиқ буд. Баъд боз ба шавҳари худам. Ман ба муҳаббат зиндагӣ. Беҳтарин. Мо намедонистам ва хоҳиш мекардам, ки ҳоло каме дар бораи ин мегуфтед барои мо, ки чӣ хел буд ин қиссаи ишқу ошиқӣ. Рости гап, агар ман нози сухан дар бораи ошиқии худам гӯям, хело зиёд мешавад, валекин ман ҳаминро мегӯям, ки ҳар як коре, ки ман интихоб мекунам дар зиндагии худ, ин ба ошиқӣ аст, ба муҳаббат аст, ки ман дар оилаи ошиқ ба дунё омадам. Барои ҳамин шавҳари ман, ин интихобе, ки мо кардем бо шавҳарам, ин аз соли 2007 мебошад. Мо якҷо ҳам машқ мекардем, якҷо ҳам, чӣ хел гӯям, дар давлати Русия будем ва баъд аз ин 2012 мо оила барпо кардем. Оила барпо кардем ва меваи ишқи шумо Осияҷон аст, ки имрӯз чанд сола аст айни ҳол Осиё? 6 сола мебошад. Беҳтарин. Ва инҷо боз менависанд, ки оё Мавзуна Чориева аз сомонаҳои иҷтимоӣ пайдарҳам истифода мекунанд ва бо кадом, мегӯяд, дар кадом сомонаҳои иҷтимоӣ, мегӯяд, Мавзуна фаъол аст, яъне ки Инстаграм, Фейсбук? Барои чӣ? Ман вақте ки дар чор ҷо кор мекунед, бо хона да фарзанд, ман бовар дорам, ки кам вақт аст, ки дар ин ҷо дарам. Валекин дар Инстаграм ягон вақт вақти холӣ ёвам, ман бо он шахсое, ки дар ман Яъне ки бо фолловерҳоятон. Чанд ҳазор подписчик дорад Мавзуна Чориева? Ман ба шумо мегӯям: 9344 подписчик. Ман ростига вақти якум, ман 2 моҳ мешавад, ки фаҳмидам, бояд вай накунем ва ман бисёрашро намешиносам, удалить мекунам. Баъд ховари хурдиам гуфт, ки апа, ин бояд ҳамашро шумо добавить кунем, ки подписчик шумо зиёдтар шавад. Аз ин рӯз пас ман ҳамаро мешиносам, намешиносам, бо ваи худам вай мекунам. Барои зиёд намудани фолловерҳоятон. Ва ин хуб аст, Мавзуна, барои он ки бисёр мухлисони шумо ҳастанд, ки мехоҳанд аз фаъолияти шумо пайваста бохабар бошанд. Ва гуфтаниам, ки ин ҷо навиштааст, Манижа мегӯяд: идеали Мавзуна Чориева дар фаъолияти касбиаш ки аст? Дар бокс кадом муштбоз, хоҳ хориҷӣ бошад, хоҳ аз кишвари худ, ки аст? Агар росташро гӯям, ҳар як инсон бояд худаш ба худаш вай бошад, фанати худаш бошад. Агар чизе, ки ман дар худам доштам, он чи хеле ки ман бокс мекардам, бовар мекунед, ман аз рӯи ягон кас гирифтагӣ нестам. Агар дар ёд бошад, вақте ки ман бокс мекардам, комментарии рус мегӯяд, ки ба мисли Мухаммед Алӣ меҷангад, валекин на, ин чизои худи ман буд. Валекин ман бисёртар ҳурмат мекунам ин Мухаммед Алиро ва Майкл Тайсонро ва Рой Ҷонсонро. Беҳтарин, яъне Зу. Ин нафарон барои шумо идеал ҳастанд. Бале. Баъд бисёртар ин духтари Мухаммед Алӣ аст, Лейла Алӣ. Чихе ки вай бокс мекард, дар хурдсоли ман тамошо мекардам. Беҳтарин. Сабринаи Саидӣ, дигар муштарии мо, менависад, мегӯяд, ки оё Мавзуна Чориева шогирд қабул мекунанд? Мехостам, ки духтарчаам, ки 12 сол дорад, барои машқу тамрин ба Мавзуна Чориева диҳам, мегӯяд. Бале, ман қабул мекунам ба як сабаб: вақте ки волидайн розӣ бошад. Намуди ман ин латту кӯб аст, латбардорӣ аст. Агар модарон розӣ бошанд, ман чаро не? Яъне қабул мекунед? Ва ҳатман, Сабрина, агар айни ҳол шумо моро гӯш карда истода бошед, Мавзуна омода аст, ки духтари шуморо қабул кунад. Ҳатман ба суроғаи куҷо буд, Мавзуна, бори дигар такрор мекардед? Ба мактаби рақами 37-и назди Маяковский. Маяковский, беҳтарин. Ва ин ҷо боз савол омадааст, мегӯяд: устод, устоди аввалини Мавзуна, тавре худашон қайд намуданд, ки нахуст падарашон аст ва инчунин он нафар буд, як бори дигар. Азимов Носир Ҳабибуллоев. Азимов Носир, бале, ин нафар барои Мавзуна ҳаққи устодӣ доранд. Ва Мавзуна, чӣ хеле ки шумо ба фикрам огаҳ ҳастед, ки рӯзҳои наздик, яъне ки агар хато накунам, аз 17-ум чемпионати Осиё оғоз мешавад оид ба бокс миёни мардон ва бонувон. Ва ин бори нахуст аст, ки ҳам бонувону ҳам мардон дар як кишвар дар як муддат баргузор мегардад. Барои мунтахаби Тоҷикистон чӣ гуфтаҳо доштед, чӣ мехостед, ки чӣ таманно мекардед, ки ва ё чӣ хел худашонро он ҷо нишон диҳанд варзишгарони наврас, варзишгарони навкор бигӯем, агар дар қиёс бо шумо? Рости гап, ман ҳама вақт боварӣ дар ҳар як варзишгар дорам. Он чизе ки ва ё пушти сар мекунанд, бояд мо нагӯем, ки ва ё беҳтарин нестанд. Ва ё беҳтарин ҳастанд, ки имрӯз дар чемпионати Осиё метавонанд иштирок карданд. Ба онҳо як таманниёт: бояд ҳар як кас фанати кори худаш бошад. Мухлисӣ, дӯстдорӣ. Пеш аз ҳама вай бояд дар маъди аввал фикри ватанро кунад, барое ки боварӣ дар он касо кардаастанд, боварӣ он байрақе ки, он парчаме ки дар дасти вайё ҳастанд, бояд ҳар як кас ҳимояи он карда тавонад ва кӯшиш кунанд, ки даст боло ва ба он медал ба худаш 300 грамм аст, бовар дорам. Ва лекин барои ҳамун 300 грамм мо бовар дорам, ки ба фарзандои миллати тоҷики мо хуб ва як ҳунареро бояд ин касо ишон диҳанд, ки барое ки мо дорем чемпиони Осиё дорем, чемпиони ҷаҳон дорем ва бозиҳои олимпӣ дорем. Ин мактаби бокси мо дар рӯи дунё ҳаст. Вақте ки агар мо бозиҳои олимпӣ дошта бошем, бовар кунед, мактаби бокси мо хело пурқувват аст. Беҳтарин. Ва ҳоло як бахши реклама дорем, кӯтоҳакак гӯш мекунем ва пас аз он бармегардем. Шунавандагони азиз, дар Вайбери мо бинависед: 383 0 944. Бори дигар шоматон ба хайру шодӣ бод, шунавандагони гиромӣ қадри Радиои Ҳамсадо. Дар мавҷи 94,4 ФМ барномаи варзишии муаллифии Ҳамсадои варзиш аст ва имрӯз меҳмони мо буданд тӯли ин як соат варзишгарбонуи тоҷик дар риштаи муштзанӣ, дорандаи ҷоизаи бозиҳои олимпӣ 2012 Лондон Мавзуна Чориева. Бори дигар шуморо хушомадед мегӯем ба студияи марказии Радиои Ҳамсадо ва ташаккур барои шумо, ки пешниҳоди моро рад накардед ва имрӯз меҳмони мо будед. Хотиррасон мекунем, ки шумо нахуст меҳмони мо ҳастед. Ин барномаи тоза аст, нав аст ва имрӯз шумо якумин меҳмони барномаи Ҳамварз будед. Шуморо аз самими дил бо ин, инам дастовард аст, бо ин дастовард шуморо ҳам табрик мекунем. Ва дар ҷамъбасти барнома мехостам, ки барои ҳамон нафароне, ки навкор ҳастанд дар соҳаи варзиш, маслиҳат хоҳ бошад, хоҳ пешниҳод бошад, мегуфтед, то онҳо чӣ корҳоро анҷом диҳанд, то Мавзунаи оянда шаванд, Дилшод Назарофи оянда шаванд, дар маҷмӯъ ва парчамбардори кишвари худ бошанд. Маслиҳат: пеш аз ҳама самимӣ интихоби намуди ваё бошад. Бояд ҳама кӯшиши ғайратшон, ҳама кору фаъолияти зиндагишон танҳо варзиш бошанд, ки ба он қуллае, ки он кас мехоҳад, ба он ҷо берасанд. Варзиш хело нозук аст, хело тоза аст. Варзиш ғайҷиро ва дурӯғиро, бисёр чизо намепарастад. Барои он ҷо ки он варзишгар, ки болои татамен ё болои ринг мебарояд, беғарз қувваи ваз ва беғарз Худованд ҳеҷ кас ба вай ёрдам намедиҳад. Барои ҳамин ҳама вақт бояд аз самими дил интихоб кунанд. Барои ҳамин боз мегӯям, ки бояд ваё на танҳо фикри худро ва барое ки бояд фикре кунанд, ки он ҳама мардуми тоҷик бар он касо боварӣ доштанд, ки он касоро сафарбар карданд, он касонро интихоб карданд, беҳтарин интихоб карданд. Ва кош кунад, ки модарои ваё ҳанин ба мисли модарои мо хурсанд бошанд. Беҳтарин, Мавзунаҷон, бори дигар хуш омадед мегӯем. Ва шунавандагони азиз, инҷо барномаи мо ба поён мерасад. Дар рӯи мавҷи 94,4 FM бимонед то барномаҳои оянда. Дар амон.